салому алейкум бародарони азиз. дар видеои имрӯзамон ба шумо тарзи кам кардани мегабайтҳои видеоро нишон медиҳам. бародарон ози мо ба телеграм медуром. бародарони азиз, чӣ хеле ки бисёр одамон кино партоянд дар телеграм, мегабайтҳои онҳо зиёд ҳастанд. 500-600 мегабайт тахминан ягон киное ҳаст. шумо метавонед ба ин бот партофта бародарон мегабайтҳои онҳоро кам кунед. номи бот Smart Video Converter Bot. вақте ки шумо медуроед бародарон, аввал старт, баъд бояд инҷо ягон видео равон кунед. ҳозир ман ягон видео равон мекунам бародарон. ина бародарон чӣ хеле ки дистен, ҳозир мо як видео партофтем ботда бародарон. 12 секунда 1.6 мегабайт бародарон. ҳозир ботда партофтем бародарон. барои он ки мегабайти камша гирифтам, видеомон дарози бад нашава. тахминан видеое ки ҳастанд ки 60 чанд мегабайт ҳастанд, дар 3 минут мепартоям бародарон. ин тариқ кам боша, бояд дар ода мепартоям. ҳозир мепартоям ша бародарон. акнун аз инҷо мо компресс мекунем ва аҷдад мекунем ки бародарон куд дар чанд вақт ба мо мепартояд. ҳозир бародарон 25 аст. видеоро пауза мекунам бародарон. ин бародарон ба мо партофтанд. видеое ки 1.6 мегабайта буданд бародарон 6.94 карданд, 6.90 килобит. ина бародарон biz memonем. интернет дар мо суст аст бародарон. бародарони азиз, агар видео маъқул шуда боша лайк конем, подписаться конем бародарон.